Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. Чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг TJ Dillashaw чемпиони ҳозираи ин вазн Aljamain Sterlingро рақиби осон номид ва Стерлинг дар ин суханҳои Dillashaw ҷавоби сахт дод. ман оиди Стерлинг тамоман ғам намехӯрам. рости гап барои ман ин ҳатто визов нест ва ӯ рақиби осон хоҳад шуд. Стерлинг чизе ки хоҳад гуфтан мегирад, аммо ӯ дер боз чемпион монда наметонад. маро дуруст фаҳмед, Стерлинг ҷангвари хуб аст. ӯ баъзе сифатҳои хуб дорад. ӯ дар ин ҷо намебуд агар ки ҷангвари хуб намешуд. аммо Стерлинг аниқ ҷангвари сатҳи чемпионӣ нест. бисёри ҷангварҳое ки ман пештар бо онҳо вохӯрдагиам, дар сатҳ онҳо аз Стерлинг дида хубтаранд. онҳо хатарноктаранд. муҳориба бо Стерлинг ягон гуна риск надорад. оё ӯ ягон вақт ягон касро ба нокаут роӣ кардагӣ ҳаст? ман ин гуна корро дар ёд надорам, чунки ман рӯйхати муҳорибаҳои ӯро дидагӣ нестам. ӯ чунин шахсе ҳаст ки оиди ӯ тамоман ғам хӯрдан дар кор нест. ӯ ягон вақт маро шикаст дода наметонад. зарбаҳои ӯ хеле сустанд. барои ҳамин ман каме дар ҳайратам ки ӯ чемпион аст. аз рӯи стил ин муҳорибаи беҳтарин барои ман аст, гуфтааст Dillashaw. ва дӯстон, ин суханҳои Dillashaw ба Стерлинг маъқул нашуд ва Стерлинг ба Dillashaw ҷавоби хеле сахт дод. TJ Dillashaw, киро аз ҷангварон ту шикаст додаӣ ки аз рақибони ман дида зуртаранд? ин чиз хандаовар аст. ту бояд муҳорибаи худро бо Сехудо ба ёд биёрӣ. ӯ падари ту шуд баъди оне ки дар навиштааст Стерлинг. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем аллакай Aljamain Sterling ва TJ Dillashaw пеш бурдани муҳорибаи худро оғоз карданд ва акнун интизор мешаванд ки UFC муҳорибаи онҳоро расман эълон кунанд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Jon Jones омодагии худро барои муҳориба зидди чемпиони пешинаи UFC дар вазни вазнин Стипи Миочич барои камарбанди муваққатии вазни вазнин тасдиқ кард. аз рӯи суханҳои Jones, ӯ бо Стипи Миочич тобистонӣ вохӯрдан мехост. аммо Стипи гуфт ки барои ин муҳориба танҳо моҳи сентябр тайёр шуда метавонад. Стипи мегӯяд ки моҳи сентябр ба қуллаи баландии карьераи худ мебарояд. ман ғамгинам, аммо бо сабрам. ман мехоҳам ки ин беҳтарин ҷангвари вазни вазнин дар муҳориба зидди ман сифатҳои беҳтарини худро нишон диҳад. ман то сентябр интизор мешавам, бе ягон баҳона, навиштааст Джонс. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки ин муҳорибаро тобистонӣ ташкил кардан мехоҳанд. акнун чӣ хеле ки мебинем дӯстон, ин муҳорибаро танҳо тирамоҳӣ ташкил карда мешавад. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Ҷорҷ Сен-Пьер гуфт ки барои муҳориба бо қоидаҳои гӯштинг зидди Ҳабиб Нурмагомедов омода аст. агар ки ягон ташкилоти хуб пайдо шавад ва агар ки ягон турнир бо форматҳои нав ташкил кунанд, пас мумкин аст. чаро не? ман дар формаи хуб қарор дорам. ман ба монанди пешина ҳамчун варзигари касбӣ тамрин карда истодам. ман дар худ ҳоло ҳам қувва ҳис карда истодам. бисёри бачаҳо доимо мепурсанд ки ту барои бозгашт тайёр шуда истодаӣ, аммо дар ҷавоб ба онҳо мегӯям ки не, ман аллакай 40-солаям ва ман ин корро бас кардам. танҳо ба ман дар ин варзиш мондан писанд аст, гуфтааст Сен-Пьер. хотиррасон мекунем ки худи Ҳабиб Нурмагомедов низ гуфта буд ки барои муҳориба бо қоидаҳои греплинг бо Сен-Пьер омода аст ва метавонад ки чунин муҳорибаро дар ташкилоти Eagle FC ташкил кунанд. дӯстон, бояд гуфт ки то ин вақт аз тарафи Сен-Пьер чунин эълонҳо набуд ва акнун чӣ хеле ки мебинем шуд ва шояд ки акнун бисёри ташкилотҳо аз пушти ташкил кардани чунин муҳориба шаванд. худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? ва ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонист? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.